ассалому алайкум дӯстони азиз бинандагони сомонаи далаи рафитсал. ирӯз 12 декабри соли 2023 1000 рубл дар амонатбонк баробар ба 119 сомонӣ. ирӯза навор дорем Toyota, Mercedes Sechka, Mercedes Benz V124, Kia Optima, Mazda 3, BMW дорем бародар азиз, Opel Astra H, Opel Astra F. خلاصه ماشینای بهترین در این نوع امروزه برای شما. برای رکلام کردن خانه، ماشین، زمین، کوارتیر باشه رویش کردن رکلامش حسابی ما در همون کامنتاری نوشتمون برادر عزیز از کدام نقطه‌های تاجیکستان از کدام مارکای ماشین شما در معقولای خدا خواهد ما در نوار بعدا رکلامش میکنیم. یا برادر دیگه در ماشین در کرای 50-60 هزار سوم باشه میگن توسط کردیت. خلاصه کچس برای بلند کنین اعلان تماشا کنین. ما بگذاریم با اعلان روزا. ماشین فروشی یکم برادر عزیز مرسدس بنز V124 سالش 1987 نرخش 28000 سومان میگن. در جیهون قرار دارد. نام پیشینش قمسانگیر. واتساپ برای مراجعت کردن مرامت زنگ زد پرسیم با موتور د коробкаш механика сузишури дизел краска близ шампан балоно 80% хадавоиш нормальни ҳуҷҷатош гӯё ки нестай 6 рӯз барои ҳуҷҷат боқӣ мондагиай сасяни мошин зурай краска нав толка сум дар корай бо нархи 28000 сомонӣ мефурӯшем. бародаре ки хоҳиши харидори марамат ҳамин бардар да мошин дар корай мега 10000 ша метам далша баъд ба кредит метам мега солои 97 боша хечибекай сиданай караванай боша марамат дар ватсап ман муроҷиат намоед мо ам бардода мерасонем бачаҳо. мошини дуюм бародар азиз Mercedes Sechka Elegance дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. солша 95 меган 40000 гуфтестам бо арзон мешавад. рақамҳои 889 ватсап аз номи канали далаи рафитсал гавзани арзонтон мекуна. даруни мошин беҳад тоза кай бародар азиз. коробкаш механика документош 10 рӯз дига боқӣ мондагиай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 1.8 мошин худаш нахаду 40000 мегем краскаш тоза 4 балонаш пачка зури бад бародар азиз. даруни мошин тоза кай краскаш радной ягон ҷош мақсад трешна надорад. касоне ки харидор ҳастен марамат занг за худотон бо маслиҳат кинед. бародари азиз номерои ма барои реклама кардан мошин замин хона квартира боша рекламаш мекунем роиш кинен ҳоҷат ба мошинбозор рафтан нест. лайкора бизанен ба канал подписатсия кинен лайка бизанен аввало далши тамошо кинен бачаҳо. мегзарем ба мошини навбатӣ Toyota RAV4 бародар азиз. солаш 2008 дар душанбе қарор дорад. 87 сомон мегем бо муомила мекунем. бензини газ авиамотор DV4 коробкаш автоматика 244000 километр пашти пробегша қайд кардаган. солаш на мошин нормальни состоянии созай меган. айни ҳол дар саховат қарор дорад. Toyota RAV4 солаш 2008 бо нархи 87000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бачакҳое ки мехарен ҳамо одамо занг занен бо оиди мошин маслиҳат кинен бачаҳо. зангават ка аз ҳолу аҳволи мошин бипурсем баъд рафта бихарен иншалло. мошини дигари бародар азиз чӣ хеле ки шумо пешниҳод карден BMW 3 Series солаш 2007 77000 сомонӣ нархаш. бензини холӣ кузов седан сервиси свет мотор D коробкаш автоматикай BMW 3 касоне ки мехарен ҳамин рақамода занг занен маслиҳат кинен бо 4 балонаш 80-90% краска беҳад зур мошин қонуну қоидаш кардаган харидори қызиқ бошин агар автоматика ҳамин рақамода занг занен бо маслиҳатам мекунем бачаҳо. салон кожа дарун беҳад тоза. خلاصه تراشیدگی خراشیدگی یگان جایی لیشنیش زدگی پوسیدگی نیسته.
састияни мошин беҳад сӯз аст. Марамат бо занг зада бипурсенаш. Даево Леганза дӯстони азиз солиш 97-ай дар ҳисор қарор дора. 18000 сомон меган савдош мекунем. Бензини газай, кузов седанай, мотори 1.8, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор ходовой нав кардагӣ. ҳуҷҷат афсӯски надорад бачаҳо. ба худотон дар рӯи экрантон дидесен краска тоза, мошинча 18000 сум меган. рақамо 558 муроҷиат кунен. або гапзанон кунен маъқул шава маслиҳат ка бигирен шабардар азиз. ами наворои мо шумода маъқул ҳастай нестай бачако конкретн дастгирӣ кунен. ами навора падилитса кунен. иншоалло мо розӣ бошем баъри шумо лабои мошин хонара меоем бачаҳо. дар канали мо фақат мошин хона савдо мешавад, хариди фурӯшай. подписатсия карда партен, ягон вақт дар кортон мешавад. мошин навбатӣ бародар азиз Kia Optima солиш 2012 дар Исфара қарор дора. мошин беҳад соза, краска зури бад. 90000 меган бо муомила мекунем. гази холӣ, сушӯрӣ, седан кузов, краска сафед, мотор д автоматикай. дар ҳолати беҳтарин қарор дора. ягон камбудӣ надора. ягон бор краска шидагӣ нестай. краскашам раднои худшай. салон кожа даруни мошин беҳад тоза бародар азиз. 90000 фикр мекунам қасуми камам нестай. мошини қонуну қоидааш қатъӣ. солиш 2012. рости бачаку дар амон комментара менависан барои чӣ пони мошинҳоро фақат таъриф мекунен. бача 90000 сомон аймаира ки ҷоша таъриф накунем. бо 11000 боша хай бигем ки пусидагӣ ягонаш задагӣ дора, дуд мекуна, овуш меҷӯша, дигар рошай бачаку. Mazda 3 бародар азиз солиш 2009. Mazda 3 номеро транзит, кузов хэтчбек, 55000 сомонӣ нархаш пешниҳод шудагай. бензини холӣ, мотор 1.6, коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллонаш 80%. краска тоза, мошин тозаака дарун берун пони қонуну қоидааш кардаган. барои ҳай кардани худошон хулоса мошина тайёр кардаган. рақаморо мондем, бо занг зада маслиҳат кунем бародар азиз. ҳамин навораи мо шумода маъқул боша ага бародар азиз. дар комментария нависен ки ба пеш 3 та 5. касоне ки навори моро то охир тамошо мекуна, мақсад нависен мо мефаҳмем ки ҳам хабардора ҳастам, моро навороморо тамошо мекунам бародар азиз. 3 та 5 ё 4 та 5 нависен, иншоалло розием. мошини фурӯши навбатӣ Mercedes Benz C-Class солиш 1999. мошин дар хуҷанд 80000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини газ, мотор 1.8 автоматика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. газ Евро 4, ходовой, мотор, коробка 100%. техпаспорт 4 моҳа дорад. тонировка 7 моҳай. чашкаҳош варид надорад. кондитсионер кор мекунад. 4 баллон нав, алиш намешавад. харидори аниқ занг занен, нархи ахиршай ҳами 80000 сомонӣ дига арзон намешавад. рақамо барои муроҷиат кардан 929 занг занен, бо маслиҳат кунем бачаҳо. мошини фурӯши навбатӣ Astra H солиш 2008 дар хуҷанд қарор дорад. 72000 сомонӣ нархша пешниҳод кардаган. бензини газ, мотор 1.6, коробка механика, кондитсионер ях, обогрева сидение, автопилот, автофар, мотор 100%, кузов 100%, коробка 100%, ходовой 100%. салон тоза, чехол полик нав. газ Евро 4, ягон ҷош сарафина надора. 1 сол пеш ай вагон гирифтемша меган. ҳамаи ҷош хулоса созай. харидори аниқ бошад занг занен, беҳуда нороҳатмон накунен.
техпаспорт 1 сола дорад. танировкааш то 30 декабр ҳаст. бародар азиз, худтон бо занг зада маслиҳат кунем бародар аз ои мошин. мошини фурӯшии навбатӣ Opel Astra F хечбекша ёфтем баҳри шумо. солиш 97 дар душанбе қарор дорад. 42 000 сомон мегӯянд. бензини газ, мотори 1.6, коробкаш механика. ҳуҷҷати солона танировка 8 моҳа, электропакет, кондитсионер, ях, 4 баллон 70-80%, краска тоза. хулосаи гап мошин созакай, хулоса салонаш тоза хушроакай. мошинаш камрасходай. дар любой ҷо запчастора доранд. касоне ки мехаранд ами рақамҳои 201 да занг занед, 0167 да занг занед, бо маслиҳат кунед бачако. ҳамин маълумот хулоса роӣ кардан шумо да мо хондем оиди ҳамин Opel Astra F хечбек. бародар азиз, харидори қызиқ бошен, занг зан, маслиҳат кунем. бо қисмати аслӣ кор да мегзарем. номерои мо барои реклама як бор дига. хона, мошин, замин, квартира боша роишин рекламаш мекунем бачако. ай ҳамаи шумо по-братски хоҳиш ҳамин лайкотона нигоҳ кунед, бачаҳоро бизанен, навора паҳн кунен. чӣ хеле ки шумо қайд карден, кадом мошине ки шумо да маъқул буд, мо баъри шумо пешниҳод кардем. чизе ки равон кардан шумо да мақсад эълон кардем. ҳамин маълумото буд. то навораи баъдина ҳамин лайка бизанен. боқӣ дар амони худо. хайр бачако.